салом бинандаҳои арҷманд. Инак ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2025 раёсати кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақилро бар зимма мегирад. Коршиносон низ нақш ва таъсири раёсати кишварамонро дар созмони иттиҳоди давлатҳои мустақил барои расидан ба ҳадафҳои дар пешгузоштаи Тоҷикистон муҳим арзёбӣ мекунанд. Атрофи ҳамин мавзӯъ суҳбат хоҳем кард ва меҳмони имрӯзаи барномаи мо Аҳмад Саидмуродзода, сардори раёсати кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақили Вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон. дар оғоз лутфан бигӯед ки иттиҳоди давлатҳои мустақил чӣ гуна созмон аст ва ин созмон дар сиёсати хориҷии мо чӣ нақш дорад? Ташаккур, дуруд бар шумо ва сипос барои саволи матраҳ кардаатон. Ман фикр мекунам ки аксари ҷомеаи Тоҷикистон дар бораи иттиҳоди давлатҳои мустақил тасаввурот доранд ва мо хуб медонем ки Тоҷикистон моҳи декабри соли 1991 бо пайваст шудан ба эъломияи Алмато оид ба таъсиси иттиҳоди давлатҳои мустақил ҳамчун кишвари иштирокдори ин созмон ба ҳисоб меравад. Нақши иттиҳоди давлатҳои мустақил дар муқаррароти консепсияи сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ки соли 2015 аз ҷониби роҳбари давлат тасдиқ шудааст, қайд гардидааст. Дар ин санади калидии сиёсати хориҷии Тоҷикистон зикр гардидааст ки Тоҷикистон нақши иттиҳоди давлатҳои мустақилро ҳамчун абзори ҳифз ва рушди робитаҳои анъанавии кишварҳои пасошӯравӣ ва айни замон кишварҳои иштирокдори иттиҳоди давлатҳои мустақил баланд арзёбӣ мекунад. Яъне мақсади асосии фаъолияти он замони иттиҳоди давлатҳои мустақил ин дар ҳифзи он робитаҳое ки байни кишварҳои пасошӯравӣ буданд мебошад. Хуб, тавре маълум Тоҷикистон дар соли 2025 раёсати кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақилро ба даст мегирад. ҳоло омодагиҳо ба раёсати кишварамон дар ин созмон чӣ гуна ҷараён дорад? Омодагӣ дар марҳилаи ниҳоӣ қарор дорад. Қабл аз ҳама бояд зикр кард ки дар аввали соли 2024 аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳукумат ва вазорату идораҳои марбутаи кишвар супориш дода шуд ки барои таъсиси гурӯҳи корӣ байни идоравӣ чораҳои амалӣ андешида шаванд ва мо ин корро ба анҷом расонида истодаем. ин кори ин гурӯҳи байни идоравӣ таҳти раисии ҳамоҳангсози миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини аввали сарвазири кишвар муҳтарам Ҳокимшоҳ Ҳолиқзода роҳандозӣ шуда буд ва бо нақши ҳамоҳангсози Вазорати корҳои хориҷӣ. Дар раванди фаъолияти ин гурӯҳи кории байни идоравӣ лоиҳаҳои консепсияи раёсати Тоҷикистон ва нақшаи чорабинӣ оид ба татбиқи ин консепсия таҳия шудаанд ва охири ноябри имсол аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин ҳуҷҷатҳо тасдиқ шудаанд ва имрӯз ва рӯзҳои охир ин ду ҳуҷҷатҳои калидии раисии Тоҷикистон ба кишварҳои иштирокдори ин созмон муаррифӣ шудаанд. Консепсияи раисати Тоҷикистон дар ИДМ ин як санаде мебошад ки нигоҳи Тоҷикистонро муаррифӣ мекунад. Яъне ин санад барои татбиқи ҳатмӣ намебошад. Лекин консепсия ин нигоҳи кишвари раисикунанда дар бораи рушди баъдии масъалаҳое ки дар рӯзномаи васеи ИДМ қарор доранд ва он авлавиятҳое ки як кишвари муайян дар соли ҷорӣ, дар соли ҳисоботӣ дар фаъолияти ин созмон таваҷҷӯҳ бештар зоҳир мекунад ва ин консепсия аллакай омода аст ва аз ҷониби роҳбари давлат тавре қайд шуд тасдиқ шудааст. Хуб, бигӯед авлавиятҳои раёсати Тоҷикистон дар иттиҳоди давлатҳои мустақил чӣ гуна аст? Авлавиятҳои асосии раёсати Тоҷикистон дар ИДМ ки 1 январ шурӯъ мешавад, зимни баромади зимни суханронии роҳбари давлати мо дар рафти ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои ИДМ 8 октябр дар Москав
садо доданд ва бар асоси ин мулоҳизаҳои роҳбари давлати мо консепсия ва нақшаи чорабиниҳо ниҳоӣ шуданд. қабл аз ҳама бояд зикр кард ки раёсати Тоҷикистон тавре роҳбари давлати мо қайд кардан бар асоси усули давомнокӣ ё преемственность ба русӣ гӯем ва гузоштани эҳтироми хоса ба мавқеъи ҳар як кишвари иштирокдор роҳандозӣ мешавад. Ва яке аз навовариҳое ки роҳбари давлати мо эълон карданд дар давраи раисии Тоҷикистон ҳамчун ҳадафи марказӣ ин шурӯъ кардани муколама, роҳандозии муколама дар сатҳи коршиносон дар марҳилаи ҳозира оид ба баррасии масъалаи такмили IDM ва мутобиқсозии он ба равандҳои ҷаҳони муосир мебошад. Ва албатта авлавиятҳо бахшҳои гуногунро дар бар мегиранд. роҳбари давлати мо дар ҳама бахшҳо мулоҳизаҳои худро изҳор карданд дар самти сиёсӣ, иқтисодӣ, тиҷоратӣ, дар самти экологӣ, дар самти гуманитарӣ, дар самти муқовимат ба чолишу таҳдидҳои муосир ва дигар самтҳои фаъолияти ин созмон. хуб, инҷо аз афзалиятҳои Тоҷикистон гуфтед. Мехостам мушаххасан ҳар самтро инҷо шарҳ диҳем. ҳоло мушаххасан авлавиятҳоро дар самти сиёсӣ шарҳ медодед. дар бахши сиёсии авлавиятҳои Тоҷикистон қабл аз ҳама дар асоси мулоҳизаҳои роҳбари давлат ва консепсияи раисати Тоҷикистон таваҷҷӯҳи хоса ба тақвияти имиҷи байналмилалии IDM ва роҳандозии ҳамкории бештари IDM бо созмонҳои муҳим, пеш аз ҳама созмони Милали Муттаҳид бахшида мешавад ва ҷониби Тоҷикистон якчанд чорабиниҳои махсусро дар назар дорад. қабл аз ҳама метавон иттилоъ дод ки бори аввал дар фаъолияти IDM дар ҳошияи 80-солагии Созмони Милали Муттаҳид моҳи сентябри соли 2025 дар шаҳри Ню-Йорк чорабинии муштараки сатҳи баланд бахшида ба ҳамкории IDM ва SMM танзим мешавад таҳти раисии Тоҷикистон. ин чорабинӣ бори аввал дар таърихи қаври қайд шуд IDM танзим дода мешавад ва гузашта аз ин раёсати Тоҷикистон ният дорад ки дар бахши сиёсӣ ба тақвиятсозии бештари ҳамкориҳои IDM бо созмонҳои дигари минтақавӣ аз қабили Созмони ҳамкории Шанхай, Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, Созмони иттиҳоди иқтисодии Авроосиё ва дигар созмонҳои минтақаи Авроосиё нақши худро бештар кунад ва умуман нақши IDM-ро дар роҳандозии муколамаи созанда дар Авроосиё бештар кунад ва албатта дар самти сиёсӣ тибқи анъанаҳо раёсати Тоҷикистон таваҷҷӯҳро ба коркард ва қабули изҳоротҳои муштарак шурӯъ аз сатҳи сарони давлатҳо, сатҳи вазирони корҳои хориҷӣ ва мо ният дорем ки дар соли оянда шурӯъ аз ҷаласаи шӯрои вазирони корҳои хориҷӣ ки 11 апрел аллакай доир мегардад якчанд изҳоротҳо бахшида ба масъалаҳои гуногуни байналмилалӣ, изҳоротҳои муштарак ва муҳимтарин мақсади мо ин қабули якчанд изҳоротҳои сарони давлатҳо дар рафти саммити созмон ё ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳо. ин ҷаласа тавре роҳбари давлати мо эълон доштанд 10 октябри соли 2025 дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад. хуб, табиист ки иқтисод яке аз бахшҳои муҳими ҳамкориҳост. дар ин росто авлавиятҳои раёсати Тоҷикистон кадомҳоянд? афзалиятҳои иқтисодӣ низ дар муқаррароти консепсияи раёсат дарҷ шудаанд. таваҷҷӯҳи асосии кишвари мо ва Душанбе дар доираи раисияш ба коркард ва ниҳоисозии як санади муҳим, ин нақшаи чорабиниҳо оид ба татбиқи марҳилаи дуюми стратегияи рушди иқтисодии IDM то соли 2030 мебошад. марҳилаи дуюм солҳои 2026-2030-ро дар бар мегиранд. айни замон коркарди ин санад дар сатҳи коршиносон идома дорад ва шурӯъ аз 1 январи соли 2025 ин кор таҳти раёсати Тоҷикистон мегузарад ва коршиносони мо ният доранд ки ин
санади калиди бахши иқтисодӣ ҳарчи зудтар ниҳоӣ шавад ва барои тасдиқ ба сарони ҳукуматҳо ё сарони давлатҳо пешниҳод гардад. Дар давраи раёсати Тоҷикистон ба бахши иқтисодӣ ба самти саноатии бахши иқтисодии рӯзномаи ИДМ таваҷҷӯҳ зоҳир мегардад ва ҳадафе ки мо гузоштаем ва ба кишварҳои иштирокдор ҳам аллакай муаррифӣ шудааст, ин коркард ва қабули созишномаи байниҳукуматӣ дар бораи ҳамкорӣ дар самти мошинсозии вазнин, тяжелое машиностроение. Ва мо ният дорем ки ин санади байниҳукуматӣ 30 май дар душанбе дар рафти ҷаласаи сарони ҳукуматҳо ба имзо мерасад. самти дигари бахши иқтисодӣ ин нақлиёт аст ва ҷониби Тоҷикистон дар ин самт низ якчанд ташаббусҳои махсус дорад тибқи авлавиятҳо ва раёсат, консепсияи раёсат. яке аз пешниҳодҳое ки ҷониби Тоҷикистон карда истодааст дар соли 25, ин пешниҳоди вазорати нақлиёти мо оид ба коркард ва таҳиясозӣ ва қабули стратегияи рақамикунонии долонҳои нақлиётии интермодалӣ. ин ташаббуси нав аст ва дар ин раванд якҷо бо кишварҳои иштирокдори ИДМ мо ният дорем ки экспертизаи Созмони Милали Муттаҳидро низ ҷалб кунем ва ният дорем ки ба ҳадафҳои худ мерасем дар самти нақлиёт. бахши экологӣ низ дар маркази таваҷҷӯҳи раёсати Тоҷикистон дар ИДМ боқӣ мемонад ва яке аз ҳадафҳое ки мо гузоштаем ин қабули изҳороти махсуси сарони давлатҳо дар масъалаҳои ҳифзи пиряхҳо мебошад. аён аст ки саммити ИДМ дар Душанбе пас аз конфронси глобалии оид ба ҳифзи пиряхҳо дар Душанбе доир мегардад ва мо ният дорем бар асоси натиҷаҳое ки дар конфронси глобалӣ ба даст меоянд, сарони давлатҳои иштирокдори ИДМ 10 октябр як изҳороти махсус дар ин самт қабул хоҳанд кард. ва дигар масъалаҳое ки мо албатта ба он таваҷҷӯҳ зоҳир мекунем, масъалаи муҳим низ дар самти муҳоҷирати меҳнатӣ аён аст ва дар давраи раисии Тоҷикистон тавре ҳамчунин роҳбарияти мо қайд карданд дар зимни муаррифии авлавиятҳо ҷониби Тоҷикистон кӯшиш ба харҷ медиҳад тавассути фаъолияти вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон ки якчанд ҷаласаҳои муштараки давлатҳои иштирокдори ИДМ-ро барои коркарди ниҳоии лоиҳаҳои санадҳо дар масъалаҳои раванди муҳоҷират ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои муҳоҷирони корӣ дар давлатҳои иштирокдори ИДМ. мо кӯшиш дорем ва мо ният дорем ки ин ташаббусҳои мо аз ҷониби дигар кишварҳои иштирокдор дастгирӣ меёбанд, чун яке аз масъалаҳои мубрам дар фазои ИДМ боқӣ мемонад. ва дар маҷмӯъ метавон гуфт ки ба самти иқтисодӣ таваҷҷӯҳи вежа зоҳир мегардад. дар аксари баромадҳои роҳбарони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил бахши гуманитарӣ махсус зикр мешавад. мегуфтед ки ин самти фаъолият то кадом андоза бо аҳамият аст? бахши гуманитарӣ анъанавӣ яке аз бахшҳои асосии рӯзномаи ИДМ мебошад ва дар давраи раисии Тоҷикистон мо ният дорем ки якчанд чорабинии махсус қабл аз ҳама таваҷҷӯҳи марказӣ ба бузургдошти 80-солагии ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ дода мешавад. дар васоити ахбори омма аллакай хабарҳо пайдо шуданд ки сарони давлатҳои иштирокдори ИДМ 9 май ин ҷашнро дар шаҳри Москав доир мекунанд ва дар давраи раисии Тоҷикистон як зумра чорабиниҳо барои бахшида ба ҷашни сазовори ин бузургдошти муҳим барои ҳамаи мо, барои таърихи Тоҷикистон, барои таърихи кишварҳои ИДМ равона мегардад ва дар самти дигар самтҳои бахши гуманитарӣ дар доираи ИДМ якчанд барномаҳои байнидавлатӣ вуҷуд аст аз қабили пойтахти
фарҳангӣ идем, пойтахти варзишӣ идем, пойтахти ҷавонони идем ва ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун раис дар ин созмон кӯшиш ба харҷ медиҳад, ки он чорабиниҳое ки дар доираи ин лоиҳаҳо ё барномаҳои байнидавлатӣ пешбинӣ шудаанд, сари вақт амалӣ шаванд. Ва яке аз бахшҳое ки мо ният дорем ба он таваҷҷӯҳи хоса зоҳир кунем, ин ба бахши безараргардонии минтақаҳое ки аз истеҳсоли уран зарар дидаанд. гап сари он истеҳсолоте меравад, ки дар минтақаҳои шимолии Тоҷикистон аз замони иттиҳоди шӯравӣ боқӣ мондаанд ва дар доираи иттиҳоди давлатҳои мустақил барномаи байнидавлатӣ вуҷуд дорад дар ин самт ва ҷумҳурии Тоҷикистон ният дорад, ки дар рафти раёсаташ ба татбиқи баъдии ин барномаи байнидавлатӣ ва бо гузоштани таваҷҷӯҳи хоса ба он истеҳсолоте ки дар шаҳри Истиқлол, дар дигар минтақаҳои Тоҷикистон боқӣ мондаанд, таваҷҷӯҳро бештар зоҳир кунад ва корҳои амалӣ дар ин самт идома ёбанд. Ва дигар самтҳое ки албатта ба самти гуманитарӣ робита доранд, дар маркази таваҷҷӯҳи раёсати Тоҷикистон боқӣ мемонанд. хуб, дар шароити имрӯзаи ҷаҳонӣ бахши амниятӣ яке аз масъалаҳои муҳим барои кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил аст. аз ин нуқтаи назар ҳамкориҳои амниятӣ дар иттиҳоди давлатҳои мустақил чӣ гуна аст ва аз нигоҳи Тоҷикистон бояд чӣ гуна бошад? бо назардошти таҳаввулоти вазъи имрӯза дар на танҳо минтақаҳои Авросиё ва умуман дар дигар минтақаҳои ҷаҳон, масъалаҳои амниятӣ калидӣ боқӣ мемонанд ва раёсати Тоҷикистон бар асоси мулоҳизаҳои роҳбари давлати мо ба ин масъалаҳо низ таваҷҷӯҳ зоҳир мекунад. дар доираи иттиҳоди давлатҳои мустақил ду ниҳоди махсус вуҷуд дорад, фаъолият дорад. Ин маркази зидди террористӣ идем ва бюро дар оид ба мубориза бар зидди ҷиноятҳо. мо ният дорем, ки ба фаъолияти ин ду органи идем мусоидат кунем ва дигар барномаҳои заминавӣ ки дар доираи идем, аз ҷумла он барномае ки моҳи октябр дар Москав қабул шуд, оид ба тақвиятсозии ҳамкорӣ дар сатҳи дерадикализатсия барои 3 солаи оянда, мо ҳамчун раёсати Тоҷикистон бо нақши ҳамоҳангсози вазорату идораҳои марбутаи кишвар ба татбиқи муқаррароти ин санадҳо таваҷҷӯҳ зоҳир хоҳем кард. ва яке аз самтҳое ки мо муаррифӣ кардаем ба кишварҳои иштирокдор, ин бештар таваҷҷӯҳ кардан ба самти тақвиятсозии иқтидори қушунҳо дар самти ҳифзи сарҳадҳо мебошад, ки ин фаъолият низ фикр мекунам дар давраи раёсати Тоҷикистон идома меёбад. шумо ҳамчун сардори раёсати кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва нафаре ки бо ин кишварҳо зиёд кор мекунед, раёсати Тоҷикистонро дар иттиҳоди давлатҳои мустақил чӣ гуна мебинед ва дар ин давра, яъне дар давраи раёсат, иттиҳоди давлатҳои мустақил аз куҷо ба куҷо хоҳад расид? зимни таҳияи консепсияи раёсати Тоҷикистон ҳама бар он назар буданд вазорату идораҳои марбутаи Тоҷикистон ва аз ҷониби роҳбарияти олӣ низ дастгирӣ ёфтааст, ки фаъолияти асосии Тоҷикистон дар давраи раисияш бояд бештар ба таҳкими ҳамкориҳо ва расонидани мусоидат барои татбиқи амалии муқаррароти он санадҳои заминавие ки дар доираи идем қабул шудаанд. мо дар самти раёсати Тоҷикистон ду ҳамраис дорем, якеаш Туркманистон, дигареаш Федератсияи Русия. ва дар ҷиҳати татбиқи саривақтии он чорабиниҳое ки мо роҳандозӣ ё ба нақша гирифтаем, кумитаи тадорукот таъсис ёфта истодааст. мо интизорем, ки рӯзҳои наздик бо қарори ҳукумати Тоҷикистон ин кумитаи тадорукот таъсис меёбад. роҳбари кумитаи тадорукот сарвазири Тоҷикистон муҳтарам Хоҳир Расулзода хоҳанд буд. муовинони раиси кумитаи тадорукот ду ашхоси давлатии Тоҷикистон, яке ҳамоҳангсози миллии кишвар оид ба идем, муовини аввали сарвазир муҳтарам Ҳокимшоҳ Холиқзода ва дигар вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон муҳтарам Сироҷиддин Муҳриддин хоҳанд буд. ва аъзои ин кумитаи тадорукот тамоми аксари роҳбарони вазорату идораҳои Тоҷикистон, ки бевосита
фаъолияти онҳо ба масъалаҳои гуногуни рӯзномаи идм тааллуқ дорад. мо интизориҳо дорем, лекин ҳадафҳое ки мо гузоштаем ҳадафҳои оддианд. пеш аз ҳама таваҷҷӯҳ ба омода кардани чунин лоиҳаҳои рӯзномаҳо дар сатҳи коршиносон ва роҳбарони вазорати идораҳо ки метавонанд ба натиҷаҳои амалӣ биёранд. Яъне раёсати Тоҷикистон ҳадаф нагузоштааст ки бештар ба пур кардани теъдоди санадҳо, зиёд кардани теъдоди ҳуҷҷатҳо ки ниҳоятан баъзеашон кор намекунанд. Чунин нест. Бештар таваҷҷӯҳи раёсати Тоҷикистон ба татбиқи амалӣ ва ҳамзамон роҳандозии муколама барои такмили ин созмон ва таври қайд шуд мутобиқсозии он ба равандҳои ҷаҳони муосир, чун роҳбарони давлатҳои мо интизоранд ки аз натиҷаи фаъолияти органҳо ё механизмҳои ҳамкорӣ дар сатҳи роҳбарияти вазорати идораҳо интизоранд ки натиҷаҳои мушаххас ба даст хоҳем овард ва он санадҳое ки ман номбар кардам дар самти нақлиёт, дар самти мошинсозии вазнин ва дигар изҳоротҳо, чорабинии муштарак бо дигар созмонҳо, ният дорем ки ин санадҳо ба як натиҷаҳои муассир пас аз анҷоми раёсати Тоҷикистон хоҳад расид. ташаккури зиёд ба шумо. бинандаҳои арҷуманд, ёдовар мешавем ки суҳбате доштем бо Аҳмад Саидмуродзода, сардори раёсати Иттиҳоди давлатҳои мустақили вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон вобаста ба раёсати Тоҷикистон дар Иттиҳоди давлатҳои мустақил. дар охир фақат ҳаминро илова мекунам ки Тоҷикистон дар фаъолияти сиёсии худ дар муносибатҳои дуҷонибаву бисёрҷониба бо ҳамаи кишварҳои иштирокдори давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мекунад ва раёсати кишвари мо дар ин созмон заминаи хуби ҳамкориву ҳамёриро бо ҳамаи кишварҳои узв ба вуҷуд хоҳад овард. инҷо барномаи мо анҷом меёбад. барномаҳои дигари шабакаи ҷаҳоннамо идома доранд. бо мо бошед.